салому алайкум тамошобинони иззатманд дӯстони гиромӣ, подписчикони канали мо, канали Taj видео муҳим. Хуб дӯстони азиз, имрӯза видеои мо оиди чӣ мерава? Бародаро, чӣ хеле ки мебинӣ имрӯз ҳама ҷо башти тамоми дунё ҳама ҳозир кор чия гирифта гирай? Блогерӣ, мақсад ки дахот аз YouTube гирифта ҳастанд. Хуб дӯстони азиз, мо имрӯз тасмим гирифтем ки барои шумо як видео кунем чӣ хел дар YouTube канал кушодан ва шабкаи канал полни подробно аз YouTube барои шумо мефаҳмонем. Ҳамаи сохтани канал ҳамаша обши се тақсим кардем дӯстони азиз ва имрӯза видео оид фақат канала сохтан, тайёр кардан насиб дар видеои мақсад агар видео камтар дастгирӣ боша, як камтар чӣ хел бигӯем лайку, подпискаву ва агар зиёдтар боша видео оянда чӣ хел то ҳама дараҷаоша видео мекунем, синема мекунем, пешкаши шумо мекунем. Хуб дӯстони азиз, аз ҳамин YouTube одамо чӣ фоида мебинанд? Бовар кунед дӯстони азиз, ҳамагӣ шумо дар ҳама ҷо кор мекунӣ, дар муҳоҷират, дар ватан, дар куҷое боше. Бовар кунед як хел шахсое мебинӣ ки бо як нағма, бо як дашному, бо ҳар як чизо аз ҳамин YouTube маблағ ба даст меоранд. Шумо ҳам дӯстони азиз ҳамин кора кардан метавонед. Чӣ хел? Шумо дар як ҷо устои мошин ҳастед, дар як ҷо шпакиловка мекунед, дар як ҷо штатура, дар як ҷо як бизнесе, дар куҷое ҳастӣ, устои мошин ҳастӣ, телефонта дар ҳамин як ҷо мо синимат кардам ки кори кардагита дар YouTube канала парто дар оянда метавонад ки ҳамин видеоҳои синимат кардаги ба ту маблағ тиҳад. Ин дӯстони азиз, ин кора шумо ҳам кардан метавонед. Шумо блогерӣ накунед, агар ки мақсад блогерӣ ба шумо маъқул набошад, блогерӣ накунед. Фақат кори мекунед ки кори мақсад аз дастон ягон ҳунар меояд, ҳамон ҳунари худтона сиёнка мекунед, телефонто дар як ҷо агар хитам нишон надодӣ, мақсад телефона як хеле мемонӣ ки хитам нишонати ҳамон корта синимат кунӣ ва ҳамон монтаж мекунӣ, ягон музика мемонӣ, ягон чиз мемонӣ ва монтаж мекунӣ, дар канал мепартоӣ. Мақсад ки ира ами вай мекунӣ, назорат мекунӣ, видео парфтан меги назорат мекунӣ, дар оянда ҳамин чиз ба ту маблағ метиҳад. Дӯстони азиз, шумо дар як ҷо кор мекунед, ҳамон маошам мегиред, вале ки боз тамошобин ҳаста ки шуморо тамошо мекунад, аз дасти шумо як ҳунар барои худ мегира ва шумо чӣ кор мекунед? Соҳиби маблағ мешавед. Хуб дӯстони азиз, имрӯза видеои мо чӣ хел канал кушодан дар YouTube мо ҳозир нишон метиҳем барои шумо. Шумо фақат дастгирии обуна шуданро фаромӯш накунед. Ҳатман дастгирӣ кунед то ҳамин видео агар як каме бештар мақсад просмотр гира, лайк гира, бо дальши видеои хубтарша вай мекунем, пешкаши шумо мекунем. Хуб дӯстони азиз, видеои имрӯза дар YouTube канал сохтан рафтем. хуб дӯстони азиз, барои дохил мешавем ба Google Chrome. Google Chrome аз ҳама роҳи осонтараш ва дар ин Google Chrome пахш мекунем ба YouTube ва ки дар ҷои поискавик менависем youtube.com, дохил мешем ба браузер, ба программа неб ва ба браузер қатъи. Чӣ хеле ки мебинед аз тарафи дасти рост аз боло ҳамон номи канал, значоки канал ҳаст, пахш мекунем. хуб мо дар инҷа канала вибр мекунем, чунки аз ман ду канал ҳаст. мана дохил шудем ба канал ва чӣ хеле ки мебинед аз тарафи дасти рост аз боло се нуқтаи сиёҳ пахш мекунем. дар инҷа версия для ПК, компютерни версия интихоб мекунем ва чӣ кор мекунем? Боз дар ҳамон значоки канал пахш мекунем, аз тарафи дасти рост аз боло пахш мекунем. дар инҷа вибр мекунем творческий студия ютуби, пахш мекунем. подробне. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки аз тарафи дасти чап дар поён моро чӣ хеле ки нишон медиҳад YouTube, ҳамон корро мекунем. дале, боз дале, окей. хуб аз аввал мерем аз боло, обши.
дар ин ҷо интихоб мекунем США, Россия фарқ надорам, куҷое бошад, фақат Тоҷикистон набошад, чунки Тоҷикистон вай гиро намекунад, чӣ мегӯянд, монетизатсия. Барои ҳамин хубтараш Россия ё США кадом давлате бошад интихоб мекунем. Баъдан дохил мешем ба канал. хуб, сурудҳои тоҷикӣ. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо се вибр ҳаст. Да, мой канал и всё видео на нём для детей. мақсад ки агар шумо видеоҳои шумо детский контент бошад, видеоҳои кӯдакона бошад, интихоб мекунӣ да мой канал, короче, для детей. Нет, мой канал не для детей. агар ки видео барои кӯдакон зарар дошта бошад, ҳатман дар нет, мой канал не для детей. хуб, баъдан дальше мерем. бренд. хуб, дар ин ҷо ба мо дига дар кор нест. хуб, дӯстони азиз, сохранид мекунем. аллакай дӯстони азиз, канали мо дар YouTube, чӣ хел бигем, дар YouTube аллакай канали мо ҳаст. дохил мешем ба Google Chrome ва дӯстони азиз, настройка вид канал пахш мекунем. ва чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинед шумо номи канал ҳарфи S мондагӣ, мақсад сурудҳои тоҷикӣ. мо агар дар болои ҳамун значок ҳам савз пахш кунем, сурати қаламча мебарояд. агар ба ҳамун қаламча пахш кунем, мақсад ки мо метавонем аз дохили галерея, мақсад ягон сурат ва ё картинка интихоб кунем. добавить фото профиля. ваш фотография. хуб, вибр мекунем аз галереяи телефон. хуб, масалан мегирем, интихоб мекунем. установить как фото профиля. хуб, дӯстони азиз, аллакай канали мо тайёр аст. обновид мекунем. мана чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, аллакай картинкаи мо тамом. дар ин ҷо шумо метавонед ки видео интихоб кунед барои гузарондан дар канал. хуб, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо описание видеоро менависем. агар ба шумо кадом мақсад описание дар кор бошад, ва интихоб мекунем видео не для детей. вақте ки шумо аз программа YouTube истифода бурдед, ин чизҳо наме мақсад ба шумо нишон наметиҳад, фақат бори аввал аст. барои ҳамин дале ва ман ба Google Chrome истифода мебарам. барои ҳамин мақсад ҳамин чизҳоро ба мо нишон метиҳад ки чӣ кор кардан дар кор. добавить конечную заставку. добавить подсказки. дӯстони азиз, ин добавить конечную заставку, чӣ хеле ки шумо видео тамошо мекунед, ягон видео, ва дар охир боз дополнительный мақсад номи канал, кругли ва ё чанд видеои барои шумо мақсад вибр мекунед ки ҳаминро тамошо кунед. агар шумо кардан мақсад маъқул боша, аз ҳамин ҷо истифода мебаре. хуб, сохранить или публикация, ограничен доступ, доступ по ссылка, открытым доступ.
دوستان عزیز چه خیلی که میبینید من открытый доступ این وقتی که شما ویدیو رو زاگروزید میکنی сразу بعد زاگروزید کردن آدما میتونن تماشا کنن доступ по ссылка خیلی شما فقط ссылка را یگان آدم در میتی تماشا میکنه در اینجا از همه پایین запланировать شما مقصد выбор میکنی پریمیر در کدام چیسلا میمونی ساعتی چند الکه خودش автоматически پخش میشوه و ما چیکار میکنیم اگر اینجا открытый доступ میکنیم که чтобы сразу بینن ویدیو را далее میکنیم خب دوستان عزیز الکه ویدیوی ما در یوتیوب داخل شد میداریم با یوتیوب خب دوستان عزیز وقتی که با یوتیوب داخل شدیم در значок کانال از طرف دستی راست از همه بالا پخش میکنیم ما کانال پخش میکنیم و در اینجا الکه میبینیم کانال ما ویدیوی ما تیار است دوستان عزیز اگر ویدیو با شما پسند اومده باشه حتما دستگیری کنید چقدر مقصد دستگیری برای ما زیاد باشه با در ویدیو آینده چخیل همین شبکه کانالی که انا همینجا شما میبینید از همه بالا شبکه کانال چخیل ساز میکنیم کدام پروگرام در کار و دپلنی تلنی پولنی یوتیوب نشون میتین دوستان عزیز دستگیری از شما باشه پیشروی از ما حتما در ویدیو لایک گذارید ویدیو رو با دوستانتون پهن کنید الله نگهبان همه شما باشه دوستان عزیز تا ویدیو آینده